ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоъоти ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоям. истиқлоли давлатӣ дастоварди бузург ва муқаддастарин неъмат барои мардуми шарифи тоҷик аст. рушду пешрафти тамоми самтҳои хоҷагии халқи мамлакат аз пойдории сулҳу субот ва ваҳдати комили кишвар буда, ин неъмати бебаҳо ҳамчун ганҷина аз ҷониби сокинон ҳифз мегардад. гузориши аҳли дини Шаҳобиддин дар ин хусус. истиқлол заминаи рушди соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа, кафили оромию осудагӣ ва омили муттаҳидиву ҳамбастагӣ. Тоҷикистони соҳибистиқлол ҳамчун давлати соҳибихтиёру демократӣ ва ҳуқуқбунёду дунявӣ дар асоси муқаррароти конститутсия ва сиёсати созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешрои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон дар арсаи ҷаҳонӣ шоиста муаррифӣ гардида мавқеи намоёнро касб кард. сентябри соли 1991 ҷумҳурии Тоҷикистон истиқлолияти давлатиро ба даст овард. Дар марҳилаи ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ ҷумҳурии Тоҷикистон ба дастовардҳои бузурги иқтисодӣ, сиёсӣ ва фарҳангӣ ноил гашт. ин пеш аз ҳама кишвари мо аз бунбасти коммуникатсионӣ раҳо ёфт. дар ин 34 соли ба даст овардани истиқлолияти давлати кишвар мо дар соҳаи маориф, дар соҳаи фарҳанг ба дастовардҳои бузург ноил гардем. рушди иқтисодии кишвари мо дар минтақа ва ҳатто дар ҷаҳон яке аз баландтаринҳо мебошад ва дар ин ҷо саҳми ҳукумати кишвар ва шахсан саҳми пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон бузург аст, чунки иқтисодиёти мустаҳкам замина ва пуштибони асосии рушду инкишофи истиқлолияти мо мебошад. рушди бесобиқаи соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурӣ рост меояд. имрӯз агар мо дар офияту оромӣ ва амну суботу комил умр ба сар мебарем, ин ҳама аз баракати истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аст. дар замоне ки бархурди тамаддунҳо ва дигаргуншавии фарҳангҳо ба сурат ҷараён дорад, ҳифзи истиқлоли давлатӣ ва пойдору бегазан нигоҳ доштани ин неъмати бузурги муқаддас вазифаи ҷонии ҳар як шаҳрванди мамлакат арзёбӣ шуда масъулияти бештарро тақозо мекунад. мо бояд ҳамеша аз истиқлолияти давлатӣ ва ваҳдати миллӣ ки аз ҷумлаи муқаддасоти оромии миллати тоҷик мебошанд шукрона карда, инро чун арзиши бебаҳо ҳифз намоем. дар доираи татбиқи нақшачорабиниҳои ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Рӯшон бунёду навсозии 165 иншоот ба нақша гирифта шудааст. сокинони маҳаллӣ дар тадбирҳои обудонӣ ба таври дастҷамъона саҳм мегузоранд. Наврӯзшоҳи Азизулло аз ноҳияи Рӯшон гузориш медиҳад. сокинони деҳаи Шидзи ноҳияи Рӯшон азм гирифтанд ки роҳи деҳаро то роҳи аҳамияти байналмилалӣ доштаи Душанбе, Кӯлоб, Хоруқ навсозӣ намоянд. ҷиҳати анҷом додани ин тадбири муҳим сокинон ба таври дастҷамъона бо истифода аз техникаю механизмҳои зарурӣ корҳои сохтмониро ба анҷом мерасонанд. ҳадафи бошандагон барои саҳмгузорӣ дар ободии диёр равона карда шудааст. ҷаноб олӣ мегӯяд ки ҳар кас бояд дар иссагузор бошад, дар ободии диёраш иссагузор бошад. мо аз ҳамин чиз илҳом гирифта омадем дар ин ҷо кор карда истодем. бештар як мошин фақат мегузашт, мебаромад меомад, ҷо набуд, ҷо танг буд. ҳозир коре карда истодем ки ду мошин буд озодона баромада фурояд. дар урфият мегӯянд дасти одаминзод гул аст. мана мардум ҷамъ мешаванд одатан рӯзҳои шанбе ва якшанбе мардум дастҷамъона омадан ҳаминҷа кор мекунем. дарозии ин роҳ сарак то деҳая 425 метр аст, паҳноия 6 метр. дар маҷмӯъ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Рӯшон бунёду навсозии 165 иншоот ба нақша гирифта шудааст. сохтмони 47 иншооти дигар иловатан пешбинӣ шудааст. дар заминаи дастгирии доимии ҳукумати кишвар бо саҳмгузории сокинони маҳаллӣ дар ноҳия мақсад гузошта шудааст ки дар ин давра дар маҷмӯъ зиёда аз 200 иншоот ба истифода дода шавад. дар ноҳияи Рӯшон 140 иншооти таъйиноти гуногун ба истифода дода шуда то ҷашни 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бандҳои нақшачорабиниҳо пора татбиқ мегардад. ҳадафи асосии бунёдкорию созандагӣ ин пеш аз ҳама таъсис додани ҷойҳои нави корӣ, рушди саноати мамлакат ва беҳтар намудани сатҳи зиндагии мардуми сарбаланд
равона гардида аст. در جماعت دهات مومنشاه عبدالواسف بخشیده به 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان 28 تا انشاءات به نقشه گرفته شدند و 24 تای آنها عملی گشتند. حالا ساختمان 4 انشاءات دیگر ادامه دارد. دستگیری دائمی حکومت کشور و تطبیق نقشه چهاربینی‌ها به آبادی و بهشوی زندگی مردم باعث شده است. امروز ساکنان ناحیه روشن متحد شدند در اطراف سیاست رهبری دولت و حفظ دستاوردهای استقلال دولتی را شرط اساسی برای سعادت و خوشروزی و پیشرفت و شکوفایی دوچند می‌دانند. آن ساختمان‌ها، آن دیگرگونی‌ها، آن بنیادچاره‌هایی که امروز در ولایت مختار کوهستان بدخشان دوام دارد در یگان دور زمان اینجور ساختمان نبوده. ما در مثال نوای روشن که امروز این نوعیه این به یک شهرک مبادل شده استفاده است. پیشرفتمان، بهبودی زندگیمان، خنده‌مان هم از استقلال است. برای همین ما استقلال را حفظ می‌نماییم و همچون گوهر که چشم نگاه می‌داریم. روشن از ناحیه‌های کوهستان به حساب رفته. آبادی و پیشرفت و ترقیات آن اساساً به دوران استقلال دولتی راست می‌آید. حالا تدبیرهای آبادانی با فراگیری دوردست‌ترین دهات آن جریان دارد. عین زمان در ناحیه روشن ساختمان 18 انشاءات دیگر جریان دارد که رشد دوچندی ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی، خوبشوی امکانیت‌های خدمت‌رسانی و بهشوی زندگی مردم با افضلیت به وسیع‌کنی امکانیت‌های استحصالی در همین دایره به نقشه گرفته شده است. نوروزشاه عزیزلو، اسکندر سعید، صدرالدین ابراهیم، روشن اخبار. файзия фозилова сокини шаҳри левакан аз соли 2017 инҷониб ба атласу адрасбофӣ машғул буда то ҳол шогирдони зиёдеро дар ин самт омода намудаву ба истеҳсоли матоъҳои рангоранги миллӣ пайваста аст. шарҳи бештар дар гузориши Самандар Шоев. соли 2017 ба ҳунармандзани муваффақ Файзия Фозилова, сокини деҳаи баҳодурони ҷамоати деҳоти гулистони шаҳри Леваканд мушарраф гардид ки тавассути гранти президентӣ коргоҳи хурди атласу адрасбофиро таъсис диҳад. дар ин коргоҳи ҳунаромӯзӣ зиёда аз 30 нафар ҷавондухтарони деҳа ба истеҳсоли адрас ва омӯзиши ин ҳунари миллӣ ҷалб карда мешавад. таври худи ҳунармандон зикр доштанд, давоми 8 соат 17 то 18 метр матои адрас истеҳсол карда мешавад. дар аввал ин макони адрасбофӣ дар масоати хурд бунёд ёфтаву на он қадар шароити хуб доштааст. ҳамакнун бо дастгириҳои фарҳангдӯстонаи роҳбарияти олии кишвар ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Левакан коргоҳи мазкур бо ҳама ашёи зарурӣ ва шароити хуби истеҳсоли адрас дубора фаъолияти хешро идома бахшидааст. иброз медорад Файзия Фозилова. адрасбофӣ کاری بسیار زحمت طلب می باشد. من راستی گپ همین کار با همراه فرزندم، جیانم، همسایه ها تشکیل کردیم در شهر لیوکن. ما 4 سال در اونجا کار کردیم، کارخانه کلان خوب کردیم. بعدا ما اینجا خانه خودم آورده تشکیل کردم. این مرحمت دیده ایستاده این شما با همراه فرزندم، همسایه ها، خش تبارا را جمع کردم کار کردیم. همین هنر ملی را ما به فرزندم، به همسایه ها می آموزیم. همشان آمده کار کرده ایستادین. من خیلی شاد هستم که محترم جناب عالی همین کار پیشنهاد کردن. ما همه زنها هوسمند شدیم، همین کارا را تشکیل دادیم، ایروی همین دنون یافته خورده استیم. محصول دسترنج این زن چیردست در تمام چهاربینی‌ها و فستیوال و نمایشگاه‌های سطح بلند نمایش داده می شود که این در معرفی این هنری مردمی بین دیگر خلقیت‌های جهان مساعدت می نماید. سال 2025 2017 متر ادرس ما تیار کرده بودیم و مکتب‌های میانه طلبه ها همه را پیشکش کردن. ما بردیم رساندیم دادیم. بسیار خرسند شدن. حاضر در خانه خودشان میآیند ادرس تیار گفته میگیرن میروند. خیلی ما از جناب عالی مینادار هستیم که با هنرمندا اینقدر یاردمی خوب داده ایستادن. با اینا به نزدیکی ما شنیدیم که این خیلی گرانت را پیشنهاد کردن. طول 5 سال می شود که با گرانت پرزیدنتی مرا پیشنهاد کردن مبلغ 10,000. خیلی دخترها را هوسمند کردیم. کارمون پیش رفت. هنر و هنرمندی که زیر توجه و دستگیری‌های حکومت مملکت قرار دارد سال از سال رشد و نمو کرده برای هنرمندان شرایط بهتری کار و فعالیت فراهم گردیده است. این بانوی هنر اصلا سابقه دار مهنت بوده، در سمت‌های گوناگون خواجگی خلق ولایت کار و پیکار نموده، صاحب دستاورد و جایزه‌های زیاد گردیده است.
ҳоло ӯ назди худ ҳадаф гузоштааст ки вобаста ба имконот иқтидори истеҳсолии коргоҳро афзун ва дар оянда баҳри боз ҳам ҷалб намудани ҷавонон ба омӯзиши ин ҳунари қадимӣ шароити мусоид фароҳам оварад. Самандаршоев, Мусои Нурмуҳаммад, шаҳри Леваканд, Ахбор. бо ҷалби кормандони соҳаҳои ҳифзи муҳити зисти шаҳру ноҳияҳо, сокинон ва ҷалби техника дар шафати роҳи Душанбе Бӯстон Чаноқ иқдоми оммавии тозагии шафати роҳ анҷом дода шуд. Гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. роҳи обод василаи саривақт ба ҷои лозима расидан, интиқоли молу маҳсулот буда, ҳамарӯза тариқи роҳи Душанбе Бӯстон Чаноқ сайёҳон, меҳмонону мусофирон ба самти пойтахти мамлакат ва аз ҷануб ба шимол ҳаракат менамоянд. дар баъзе маврид ронандагону мусофирон партовҳои маишӣ, зарфҳои пластикиро ба берун мепартоянд ва дар қисматҳои аҳолинишини канори роҳ партофтани бозмондии масолиҳи сохтмонӣ, алафҳои хушкида ҳусни мавзеи канори роҳро коса мегардонад. аз ин рӯ барои ободию тозагии канори шоҳроҳ сарриёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти Суғд мунтазам тадбирҳои тозагии маҳал ва шафати роҳҳои мошингардро роҳанд. сокинони ҷамоатҳои деҳоти Зарҳалол, Қалачи Калон, Нофарош ки фаъолона иштирок мекунанд, зарфҳои пластикие ки аз тарафи ронандагон партофта мешавад, ҳар ҳафта як маротиба ё ки ду маротиба пурра ҷамъоварӣ карда мешавад. дар ноҳияҳои Спитамин ва Ҷаббор Расулов шаҳристон низ акси тозагии ободу сарсабз нигоҳ доштани канори роҳ амалӣ гардид. тавре иттилоъ дода шуд, давоми 7 моҳи соли равон аз тарафи сарриёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти Суғд бо ҷалби сокинон ихтиёриён дар ҳамаи 18 шаҳру ноҳияҳои вилоят 500 аксии тозагии маҳал ва соҳил гузаронида 675 тонна партов ба партовгоҳи расмии интиқол ва нобуд карда шуд. ҳадаф аз ин тадбир беҳтар кардани фазои экологӣ, таровати тоза бахшидан ба маҳал, тарбияи зебоипарастӣ, сарсабз нигоҳ доштани канори роҳҳо мебошад, то ҳар меҳмону сайёҳ ҳангоми гузаштан аз ин масир ба зебоӣ ва завқи табиатдӯстӣ, муносибати некбинонии сокинон ба маҳал эътибор ва бартарӣ диҳад. нашъамандӣ ва қочоқи он ҳамчун зуҳуроти номатлуби аср ҷаҳонёнро ба ташвиш оварда, мубориза алайҳи он дар мадди аввали фаъолияти давлатҳо ва созмонҳои бонуфуз қарор дорад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри пешгирӣ аз гардиши ғайриқонунии маводи нашовар, бахусус дар сарҳади давлатӣ, назорат пурзур мегардад. зуҳуроти номатлуби нашамандӣ ва муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир ҳамаи қишрҳои ҷомеаи кишварро водор месозад ки бо тамоми нерӯ ва восита бар зидди ин гуна ҷиноятҳои якҷоя бо кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ мубориза баранд. ҳадафи аслии гузориши мазкур низ аз он иборат аст ки бояд ҳар як фарди ҷомеа масъулияти хешро новобаста аз мавқеъ ва вазифааш дар ростої ҳимояи зиндагии сазовор, таъмини амнiyatu субот ва ҳаёти осоишта аз маводи нашовар эмин нигоҳ доранд. аз тарафи кормандони гурӯҳи фаврии раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон боз як далели қочоқи маводи мухаддир аз тарафи аъзоёни гурӯҳи трансмиллии Наша Ҷалоб ошкор ва пешгирӣ гардид. дар рафти чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ маълум гардид ки Ҳоҷи Мурод валади Қурбон Маҳмад 50 сола, бошандаи деҳаи самтии улусволии Чаҳёби вилояти Таххори Афғонистон бо ҳамкории Ғафуров Акбархон Асламхонович соли таваллуд 1986 зодаи шаҳри Кулоб 15 килограмм маводи мухаддирро аз Афғонистон ба Тоҷикистон интиқол дода, онро дар махфигоҳ дар ҳудуди ноҳияи Шамсиддин Шоҳин пинҳон намудааст. бо дастури Ғафуров Акбархон, Давлатов Уктамнур Бобоевич соли таваллуд 1979 ва Одинаев Далер Авазович соли таваллуд 1977 зода ва сокинони ноҳияи Восе маводи мухаддирро аз махфигоҳ дастрас карданд ва мехостанд онро ба шаҳри Душанбе интиқол диҳанд. ҳангоми ҳаракат дар ҳудуди деҳаи Баҳористони ноҳияи Восе ин афрод боздошт карда шуданд ва аз онҳо дар ҳаҷми махсусан калон 15 килограмм воситаи нашадор дарёфт ва мусодира гардид. ба ман занг зада хоҳиш кард ки аз ноҳияи Восе деҳаи Чодара халтаи маводи мухаддирро гирифта бурда бо ҷои дигар мондан дар кор бо ман халтаро гирифта ба ҷои дигар мондани будам. командони мақомоти амният дар назди бо халта онро дастгир кардам.
ташхиси суди кимиёвӣ нишон дод ки маводи мухаддири мусодира шуда 8 килограмм нави ҳашиш ва 7 килограмм нави кристалл буда вазни умумияшон 15 килограммро ташкил мекунад. оид ба далели мазкур аз ҷониби шуъбаи тафтишоти гурӯҳи фаврии раисати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти хатлон бо дастрасии моддаҳои 200 қисми 4 банди д 289 қисми 2 ва 335 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида мавриди тафтиши пешакӣ қарор дода шуд. баъди ба итмом расидани тафтишоти пешакӣ барои қабули қарори қонунӣ парвандаи ҷиноятӣ ба мақомоти судӣ пешниҳод гардид ки дар натиҷа бо ҳукми суди шаҳри Кӯлоб Давлатов Уктам Нурбобоевич ва Одинаев Далер Авазович ба муҳлати 12 солӣ аз озодӣ маҳрум карда шуданд. кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар ошкор ва пешгирии ҳама гуна ҷиноятҳо аз ҷумла қочоқи маводи мухаддир ба ҳисси ватандӯстиву ватанпарастӣ ва ақлу заковати баланди сокинони кишвар такя менамояд. аз ин рӯ мубориза бар зидди муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир вазифаи на танҳо ниҳодҳои ҳифзи ҳуқуқ балки ҳар як нафар узви фаъол ва ҳушёру зираки ҷомеа мебошад. сӯхтор дар фаронса шиддат мегирад. ин раванд боиси нигаронии бошандагон гардидааст. дар испания давоми як моҳи охир бар асари гармии тоқатфарсо 1060 нафар фавтидаанд. дар ин давра дар Мексика ҳодисаҳои табиӣ бештар ба қайд гирифта шудааст. шарҳи ин ва дигар хабарҳо аз хориҷи мамлакат дар таҳияи ҳамкоронамон. дар соҳилҳои ҷазираи Бали, Индонезия, қайқи тезҳаракат ғарқ шуд. бар асари ҳодиса 2 нафар ба ҳалокат расида, як каси дигар бенишон гардид. ба гуфтаи кормандони хадамоти дахлдор, ҳангоми ҳодиса дар қайқ 75 нафар, аз ҷумла 73 сайёҳи хориҷӣ ва 5 нафар ҳайати сарнишин қарор доштанд. кормандони хадамоти дахлдор тавонистанд беш аз 70 нафарро наҷот диҳанд. тибқи иттилои пешакӣ, қайқ дар натиҷаи ба амал омадани тӯфон ва баланд гардидани мавҷҳои баҳр чапа шуда ғарқ шудааст. дар маҳалли ҳодиса кормандони хадамоти дахлдор барои пайдо кардани бенишоншудагон фаъолият доранд. кормандони сохторҳои қудратӣ воқеъ дар штати Гуанахутои Мексика аз атрофи як манзили истиқоматӣ ҷасади 32 нафарро пайдо карданд. ба мақомот муяссар гардид ки шахсияти 15 нафари фавтидагонро муайян кунанд. тибқи иттилои пешакӣ ҳалокшудагон ба як гурӯҳи муташаккили ҷиноӣ иртибот доштанд. штати Гуанахуто яке аз штатҳои хатарноки Мексика ба ҳисоб меравад, зеро дар штати мазкур ҳар гуна гурӯҳҳои силоҳбадаст ва нашъаҷалоб зиёд мебошанд. ба маълумоти намояндагони Созмони Милали Муттаҳид, вабо ба 80 000 кӯдак дар кишварҳои Африқои ғарбӣ ва марказӣ таҳдид мекунад, зеро боришоти бесобиқа дар ин кишварҳо барои хуруҷи фоҷиавии вабо шароити муносиб фароҳам овардааст. бо суръат паҳн гардидани вабо дар Ҷумҳурии Демократии Конго, Нигерия, Чад, Гана, Кодиувар, Нигер, Камерун, Либерия ва Того ба қайд гирифта шудааст. аз рӯи маълумоти намояндагони Вазорати Тандурустӣ, бештар вазъи мураккаб дар Ҷумҳурии Демократии Конго ба қайд гирифта шудааст, зеро давоми як моҳи охир беш аз 38 000 сироятшавии сокинон ба ин беморӣ мушоҳида карда мешавад, ки аз ин шумора 951 нафар фавтиданд. 25% мубталоёнро кӯдакони то 5 сола ташкил медиҳанд. ба гуфтаи табибон, дар пойтахти Ҷумҳурии Демократии Конго, шаҳри Киншаса, зиёд шудани теъдоди беморон мушоҳида карда шуда, сатҳи фавт аз вабо ба 8% расидааст. дар Чад бошад 55 ҳолати сироятшавӣ дар қароргоҳҳои гурезаҳои дугӣ, ки он дар наздикии марзи Судан ҷойгир аст, ошкор карда шуд. мувофиқи маълумоти коршиносон, набудани оби тоза ва инфрасохтори санитарӣ хатари паҳншавӣ бо суръати вирусро зиёд мекунад. Нигерия, ки қаблан бо эпидемия дучор шуда буд, охири моҳи июн беш аз 3100 ҳолати тасдиқшуда ба вабо ва 86 ҳолати фавт сабт гардидааст. ба маълумоти табибон, норасоии доруворӣ ва оби нӯшокӣ ҳолати пешомадаро боз ҳам душвор кардааст. ва бо бемории сироятӣ буда, он тавассути оби ифлос ё ғизои олуда мегузарад. мутахассисони соҳаи тиб иброз медоранд, ки аксар вақт кӯдакон ва пиронсолон ба вабо гирифтор мешаванд. дар робита ба ин, табибон аз ташкилотҳои гуманитарӣ барои мубориза бар зидди вабо кӯмак талаб доранд. ба гуфтаи табибон, дар сурати саривақт нарасидани кӯмаки тиббӣ мубталоёни вабо ба маротиб афзоиш меёбад. дар ҷумҳурии мардумии чин бори аввал роботи инсоншакл Суеба ба аспирантура дохил шуд. робот дар баробари донишҷӯён санъати театрӣ, синамо ва операи чиниро меомӯзад. дастгоҳро олимони донишгоҳи илм ва технологияи Шанхай сохтанд. зоҳиран Суеба аз одами оддӣ фарқ надорад ва он ба осонӣ бо ҳамсинфонаш ба дар мавриди ҳар гуна мавзӯъ вориди муҳокима мешавад. ҳамчунин чеҳраи робот бо силикони махсус пӯшонида шуда, он ҳатто метавонад эҳсосотро баён кунад. Суеба 175 сантиметр қад дошта, 30 килограмм вазн дорад. интизор меравад, ки робот пас аз хатми барномаи таълимии 4 сола рисола нависад.
бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор бароятон. рӯзи хушу бо барорро таманно дорем. саломат бошед.